ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا. ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки созасте хуб асте. худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. дӯстони азиз, якта вафли пазак харидагӣ будам. ҳамура хостум баҳри шумо навор кунам. вафли мепазам ози якҷоя мепазем. анамхе дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидесте тухму венчи қатӣ мезанем. мисол хоҳе агар миксер қатиам мешававу хайма венчи қатӣ кардестам. анамхе дӯстони азиз, шакара медозем. ҳамхе оз сонаки хушрӯ ба маза молоимак. иншааллоҳ ки шумоам тайёр кунед баҳри фарзандотон, маъқул мешавад. дӯстони азиз, 3 дона тухм, 200 грамм шакар, 120 грамм сливочное масло, 200 грамм орд, баъдан разрыхитель 1 пачка, ванилин 1 пачка. чӣ хеле ки дидесте хамирша тайёр мекунем. дӯстони азиз, канали навай дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бимонед, поделитсия кунед. кадоме ки наворҳои моро тамошо мекунаву сол дастгирӣ мекунад, ҳазор раҳмати худо аз шумо розӣ бошад. мисол шумо чанд қадр дастгирӣ кардеу, мисол лайк монде, подписатсия кардеу, комментария нависе, ҳамуқа бо ман завқманд мешавам. баҳри шумо мисол чизҳои хушрӯву нағз тайёр мекунам. намхе дӯстони азиз, ванилинай, ванилни сахрай, чизе боша фарқ надорад. баъдан разрыхителя ма орда якҷоя кардуму орча дохтам. анамхе дӯстон, чӣ хеле ки дидесте, агар шумо ҳам дошта боше вафли пазак, ҳозир арзон шудай. ман ашан харидам, чӣ хеле ки гуфтам, наворои гузаштамда нишон додагиам. арзон шудай харидам. намхе дӯстони азиз, хамирш оз, сонаки хушрӯ. то ахири навор бо мо бимонед. иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маъқул мешавад. ана хамирам тайёр шуд. анамхе хушрӯвак, на ғафз, на тунук. хамири вафли бояд ҳамихе мешудаст. намини пекарнаи мо вафли пазакмон.
اینجا 5 минут нависаги инструкцияшда. Ина нигоҳ кардам. 5 минута сурхи хушрӯ намешавад. баъд тарафи так будагиш хушрӯ сурх мекунад, боло будагиш уқа хушрӯ сурх намекунад. мисол ба ман гирифтум, хай бигем чаппа кардам да, бо так будагиш ай тарафи боло мондум. ба сирхаки хушрӯ омада. чӣ хеле ки медонӣ, якум бор пухтестам. якум дуюм партиям уқа хушрӯ наомад. баъд уже ёд гирифтум, ба хушрӯ омадак. ина якум партияшай. ина ин тарафиш сафедчаҳай. ина ин тарафиш сирхаки хушрӯ. ай тарафи таҳ меса, сафедиш ай тарафи боло буд. ай ҳамон ҳисоб уқа сирх наомадан. пухтум, уже тарзи пухтанша ёд гирифтам. лекин хушрӯ куда маҳқул шид. як лалича пур шид. даҳам як шиштагишон хӯрдан. намехе болоша бинӣ сафедай тагиш сирхак. ба гирифтуму чаппа кардам. лекин аҷоиботи хушрӯ, ранги магазинӣ. мисол чӣ хеле ки медонӣ, ё магазинда чун қиматанд, ба маззаан, хушрӯванд. ана мисол да упле ки ай магазин мехарӣ, да иҷа як лалича мепазӣ. хушрӯ омадак. амиқа ки мисол нигоҳ кардам, болош сирх намешавад, такиш хушрӯ сирх шидестай. анамиқа гирифтаму баъд гашта бо чаппа кардам. хай ҳоли бо пухтан бигирем, иншалло забонша ёд мегирем, баъд бо хушрӯтар меояд. тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. ана иҷа вафлиёи мо тайёр шид. баъд мисол болошда сахарни пудрай, творогай, згушёни молокоай, варени, чизе ки фуратон болошда мекунеу. ман ҳам специальне чизо дорум, номаша рости гап намедонам чие. барои ҳамин пухтупазда ҳам халӣ кардам. и малинаай. ана иш боша шоколадне. молоимаки хушрӯ омада. аҷоиботи олам. маззашам ба мазза. хай дӯстони азиз,
то наврҳои оянда дар амони Аллоҳ.